дар вилояти суғд ба рушди соҳаи кишоварзӣ, истифодаи мақсадноку оқилонаи заминҳо ва гирифтани 2-3 ҳосил аз як замин таваҷҷӯҳи зарурӣ равона карда мешавад. Зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли картошка аз зумраи ҳадафҳои ҳукумати мамлакат ба ҳисоб рафта, ҳамасола майдони кишт ва ҳосилнокӣ боло меравад. Аз тарафи роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд бо мақсади татбиқи дастуру супориш ва ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамасола майдони кишти картошка зиёд карда шуда, ҳамзамон ҳосили фаровони он ба даст меояд. Соли 2025 деҳқонони шаҳру ноҳияҳо дар корхонаҳои кишоварзии вилоят дар майдони 18626 гектар ва дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ бошад, дар масоҳати 29615 гектар кишти картошка гузаронида ба гирифтани 743652 тонна картошки хушсифат шарафёб гардиданд. Соли равон бошад, кишоварзони вилоят азми қавӣ доранд бо баробари зиёд намудани майдони кишт ҳосилнокиро боз ҳам бештар гардонанд. Бо ин мақсад то имрӯз дар вилоят дар майдони зиёда аз 18300 гектар кишти картошка гузаронида шуда, дар минтақаҳои баландкӯҳ ҷараёни кишт идома дорад. طبق معلوماتی که ما امروز دسترس گردید در نوحه دوشتیچ زیاده 610 گکتار، نوحه شهرستان 200 گکتار زیاده از دورنما کشت کارتوشک گذران شده. امروز در جماعت لنگر دهایی روح پداس سمجون برای زیاد نمودن از دورنمای پیشبینی کرده کشت کارتوشک ادامه دارد. امید داریم که اون دستور سپارشی که از جانب رئیس ولایت داده شده بود حتما این سه نوحه 100% تامین میکنند. соҳаи кишоварзӣ бо дастгириҳои давлату ҳукумат дар кишвар рушд намуда, амнияти озуқаворӣ таъмин карда мешавад. имрӯзҳо анвои гуногуни маҳсулоти кишоварзӣ истеҳсол гардида, пешкаши харидорон мегардад. чунончи соли равон дар вилоят дар майдони 1200 гектар картошкаи барвақтӣ кишт гардида, то имрӯз беш аз 100 тонна картошка истеҳсол ва пешкаши сокинон карда шудааст. имрӯзҳо аз кишти картошки барвақтӣ зиёда аз 100 тонна ҷамъоварии картошкаи барвақтии зери навор хусусан дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ноҳияи Ҷаборасил ва Спитимен ҷамъоварии ҳосили картошкаи барвақтӣ оғоз гардааст ва идома дорад. умед аст ки имрӯзҳо мана бо картошкаи худӣ ки амин 1200 гектар мо кишт гузаронида будем, бо пуррагӣ барои таъмини аҳолии мамлакат ва бозорҳои дохили вилоят бо пуррагӣ басанда мебошад. навоҳии деваштич, кӯҳистони мастчоҳ, шаҳристон, истаравшан ва панҷакент аз минтақаҳои асосии кишту парвариши картошка ба ҳисоб рафта, хоҷагидорон ҷиҳати гирифтани ҳосили дилхоҳ ва баландбардоштани ҳаҷми истеҳсол ҷаҳду талош меварзанд. ҷиҳати расидан ба таъмини амнияти озуқавории мамлакат дар вилояти суғд тадбирҳои мушаххас андешида шуда, ҳамасола истеҳсоли анвои гуногуни маҳсулоти кишоварзӣ зиёд карда мешавад. бо ин мақсад заминҳои аз гардиш берун монда бо дастрасӣ ба оби полезӣ мавриди кишт қарор гирифта, бо риояи ҳатмии қоидаҳои агротехникӣ ва саривақт обу ғизодиҳӣ ҳосилнокӣ ба маротиб афзун мегардад. чунончи соли ҷорӣ дар ноҳияҳои деваштиҷ, шаҳристон ва кӯҳистони мастчоҳ бо баровардани оби полезӣ ва аз худкунии заминҳои бекорхобида дар маҷмӯъ беш аз 1200 гектар майдони кишти картошка бештар карда мешавад, ки ин ҳатман ба зиёдгаштани ҳаҷми истеҳсоли картошка таъсири амиқи мусбии худро мерасонад. бо дастгирии мақомоти иҷроияи вилояти суғд ва дастгирии мақомоти иҷроияи ноҳияи кӯҳистони мастчоҳ ва бо саҳми мардуми деҳаи Падаск мо зиёда аз 12 километр дар ҳамин қадди Тагоб роҳ кандем, роҳи нав барои гузарондани лӯлаҳои обгузар то ба болои деҳаи Падаска. зиндагии мардум беҳтар мегардад. ана картишка мекорем. боварӣ дорем ки то арафаи ҷашни 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон об бурда расонем. ҳамасола зиёд гардидани ҳаҷми истеҳсоли картошка ба фаровонии бозори истеъмолӣ ва дастрасии шаҳрвандон ба маводи ғизоӣ равона гардида, аз татбиқи ҳадафи олии ҳукумати кишвар таъмини амнияти озуқавории мамлакат гувоҳӣ медиҳад.